бар асари тӯфони сахт киштие ғарқ шуд ва танҳо марде ба таври муъҷизаосо наҷот ёфт ва худро ба соҳили ҷазирае расонд. чанд рӯз гузашт. мард атрофи ҷазираро давр зад, аммо касеро наёфт. ӯ бо ҳазорон заҳмат аз чӯб барои худ кулбае сохт. рӯзе ки барои таҳияи обу гиёҳ ба ҷангал рафта буд, кулбааш оташ гирифт. ҳангоми баргашт, бо камоли нобоварӣ дид, ки кулбааш ба хокистар табдил шудааст. ба бахти бади худ лаънат фиристод ва аз худованд гила карду гуфт: худоё, маро дар ин ҷазира зиндонӣ кардӣ ва ман бо ҳазорон заҳмат барои худ кулба сохтам. ва мард зиёд шикоят кард ва чун хаста буд, бо ҳамин афкор хобаш бурд. субҳ бо садои киштӣ аз хоб бедор шуд, бале ӯ наҷот ёфта буд. вақте ки савори киштӣ шуд, аз маллоҳ аз киштирон пурсид: чӣ гуна пай бурдед, ки ман дар ин ҷазира ҳастам? маллоҳ гуфт: ман он огоҳиеро ки бо дуд равона кардед, дидам. субҳоналлоҳ, қудрати худовандро бубинед. писари боахлоқ ва нексират, аммо фақир, ба хостгории духтар меравад. падари духтар гуфт: ту фақирӣ ва духтарам тоқати ранҷу сахтӣ надорад, пас ман ба ту духтар намедиҳам. писари пулдор, аммо бадкирдор, ба хостгории ҳамон духтар меравад. падари духтар бо издивоҷ мувофиқат мекунад ва дар мавриди ахлоқи писар мегӯяд: иншоаллоҳ, худо ӯро ҳидоят мекунад. духтар мегӯяд: падарҷон, магар худое ки ҳидоят мекунад бо худое ки рӯзӣ медиҳад фарқ дорад? дар ин дунё, азизон, бояд ҳамаро бо чашми нек бубинем. устод аз шогирдонаш мепурсад: ба назари шумо чӣ чиз инсонро зебо мекунад? яке гуфт: чашмони зебо. дуввуми гуфт: қадди баланд. дигари гуфт: пӯсти шаффофу сафед. дар ин ҳангом устод ду пиёла аз сумкааш берун баровард. яке аз пиёлаҳо бисьёр гаронбаҳо ва зебо буд ва дигар бошад сафоливу сода. сипас дар ҳар ду пиёлаҳо чизе рехт ва рӯ ба шогирдон карду гуфт: дар пиёлаи рангин ва зебо заҳр рехтам ва дар пиёлаи сафолӣ оби гуворо. шумо кадомашро интихоб мекунед? ҳамагӣ бо ҳам гуфтанд пиёлаи сафолиро. устод гуфт: мебинед, замоне ки ҳақиқати даруни пиёлаҳоро шинохтед, зоҳираш бароятон беаҳамият шуд. ҳайфо ки даруни инсонҳо дер ошкор мешавад. рӯзе аз рӯзҳо кӯдаке модарашро азият дод ва ӯро хеле озор медод. модар гуфт: ба берун рав, худованд ҷони туро бигирад. писар аз дар берун рафт ва модар намедонист ки шояд ин дуо қабул шавад. писар шитобон берун рафт ва вориди ҷодае шуд. яке аз мошинҳо ба ӯ бархӯрд кард. модар садои ин садамаро шунид, эҳсос кард ки чизе дар дилаш мезанад. парешонҳол буд, дилаш метапид ва тамоми баданашро ларза фаро гирифта буд. метарсид ки пораи танашро аз даст бидиҳад. вақте нигоҳ кард, дид ки писараш зиндагиро падруд гуфтааст. пас бар замин афтоду ва ӯро ба бемористон бурданд ва ба чанд беморие гирифтор шуд ва ҳамеша мегуфт: ман писарамро куштам. ман писарамро куштам. бале ман писарамро куштам. дар ҳаққи фарзандони хеш ҳамеша дуои хайр намоед ва бовар дошта бошед ки дуои шумо мустаҷоб мешавад.
кӯдаке ба модари худ суол мекунад. мегӯяд: модарҷон, ман медонам ки ҷаннат аз они ту аст ва дар зери қудуми туст ва як чизи дигарро намефаҳмам. модарҷон, лаҳзаи худованд ҷаннатро бароят ҳадя карду ту зери қудумат гузоштӣ. ҷаннати худовандро метавонистӣ ки рӯи дастонат бигирӣ, модар? дар ҷавоб модар чунин мегӯяд: фарзанди азизам, лаҳзаи худованд ҷаннатро бароям ҳадя кард, туро ҳам ҳамроҳаш ҳадя намуд ва ман туро рӯи дастонам гирифтаму ҷаннатро зери қудумам гузоштам. ба қадри модарони худ бирасед, азизон. марде вафот кард. вақти намози ҷаноза нафаре гуфт ки ин шахс аз ӯ қарздор аст ва то қарзро пардохт накунанд, намегузорад ки ҷаноза бардошта шавад. дар он ҷо писаронаш ҳузур доштанд ва бо шунидани ин даъво баҳона пеш оварданд. мо аз қарз хабар надоштем. падарамон оиди қарз чизе нагуфта буд. вақти намози ҷаноза каме тӯл кашид. духтари ин мард аз ин қазия огоҳ шуд ва рафта чӣ қадар зару зевар дошт оварду ба соҳиби қарз дод ва гуфт: амак, шумо ҳоло ин тилловориҳоро гиред ва бақияи қарзро низ бадтар пардохт мекунам, чунки намехоҳам ҷасади падарам дар ин дунёву дар он дунё азоб бикашад. он мард посух дод: ман аз падари шумо қарздор будам. танҳо мехостам бифаҳмам ки мероси падаратон ҳаққи кист. мардум бошад гуфтанд: агар доштани писар ба нисфи дунё баробар бошад, пас доштани духтар баробар ба кулли дунё будааст. як марде ба хонааш меояд ва мебинад ки модараш пойлуч дар ҳавлӣ истодааст. зуд модарашро ба оғӯш мегирад, буста мекунад, кафи пойҳои модарашро бо ришаш пок карда ба хона медарорад. саҳар аз хоб бармехезанд ва ҳамсояашро мебинанд. ҳамсояаш мегӯяд: ман имшаб шуморо дар хобам дидам ки ришатон пур аз дуру гӯҳару марҷон буд. ин мард бо чашми гириён мегӯяд: дирӯз кафи пои модарҷонамро бо ришам пок карда будам. якшаба он ранҷ ки модар кашид, дар ду ҷаҳонаш натавон баркашид. кӯдаке дар шӯъбаи ҷарроҳӣ ҷон ба ҷонофарин таслим мекард ва яке аз ҷарроҳон ба гӯши кӯдак наздик шуда хоҳиш намуд: бачаҷон, калимаи шаҳодат бихон, ҷаннатӣ мешавӣ. бача сарашро ҷунбонид, аммо калимаро ба забон наёвард. ҷарроҳ боз дуюмбора сахттар бо оҳанги танбеҳ такрор намуд: бачам, суханонамро рад накун, калимаро бигӯ. сухани охирони касе ашҳаду ан ла илаҳаиллаллоҳ ва ашҳаду анна муҳаммадан расулуллоҳ бошад, ба ӯ дӯзах ҳаром мегардад. калимаро бигӯ. кӯдак хеле аз ҳол рафта буд ва чашмонаш оҳиста маҳкам мешуданд. дар ҳолати ҷондиҳӣ буд ва боз сарашро ҷунбонид, аммо калимаро боз ҳам ба забон наёвард. дар ин вақт ҷарроҳ сеюмбора аз кӯдак илтимоси калима гуфтан кард: ҷону ҷигарам бошӣ, бачаҷон, калимаро ба забон ор, яке дӯзахӣ нагардӣ. бигӯ: ашҳаду ан ла илаҳаиллаллоҳ ва ашҳаду анна муҳаммадан расулуллоҳ. кӯдак тамоми ҳастиашро ҷамъ намуда калимаро гуфт: ла илаҳаиллаллоҳу муҳаммадан расулуллоҳ. пас аз ин кӯдак ҷон супорид. калима гуфтани ҷигарбандашро модараш шунида фарёдзанон гирья кард. ҷарроҳ аз модари кӯдак пурсид: барои чӣ фарзандатон вақти 2 маротиба муроҷиат карданам калимаро ба забон наёвард? модари кӯдак бо ашкони 6 қатор ҷавоб дод: фарзанди ман безабон буд, сухан гуфта наметавонист.